аз нигоҳи бинанда бештар кадом навор ҷолиб ба чашм мерасад? наворе ки аз кайҳон сабт гардидааст ва ё аз қари замин? ин ва ё он албатта муҳим нест. муҳим он ки ҷолиб бошаду бинандаро ба ҳайрат гузорад. салом дӯстон, барномаи ҷолибро пешкаши шумо менамоем. борҳо мо шоҳиди он гардидаем ки варзишгарони сайёра низ пас аз иҷрои усулҳои ҷолиби хеш номи худро дар китоби рекордҳои Гиннес сабт намуданд. нафаре аз рӯи вазнабардорӣ, дигаре дар риштаи варзиши сабук, нафари сеюм аз риштаи футбол ва ё дигар намудҳои мухталифи варзишӣ. ин навбат мо тасмим гирифтем ки оиди қувваи дастсанҷӣ ба истилои отжимания бароятон маълумот диҳемо. сараввал рӯйхати он нафаронеро ки дар ин риштаи варзиш беҳтарин натиҷаро нишон доданд пешниҳод намоем. соли 1965 нахустин рекорд оид ба қувваи дастсанҷӣ ба истилои отжимания ба китоби рекордҳои Гиннес шомил гардид. муаллифи он Чарлз Линснер буд ки 6006 маротиба онро иҷро намуд. соли 1980 намояндаи Япония Минор Йошид 10507 маротиба беист қувваи дасти худро санҷид ки он ба рӯйхати китоби рекордҳои Гиннес шомил гардид ва то имрӯз ба ягон нафар муяссар нагардидааст ки натиҷаи ба дастовардаи ӯро гузашт намояд. баъдан як категорияи нави қувваи дастсанҷӣ ба китоби рекордҳои Гиннес ворид карда шуд ки муҳлати иҷроиши он 24 соатро дар бар мегирифт. албатта ин на чандон ғайриоддӣ аст, аммо шумораи 46001 маротиба аллакай аҷиб ба чашм мерасад. Чарлз Сервинцо дар соли 1993 онро иҷро намуд. ба мисли ӯ писарбачае аз Ҳиндустон Ронак Атулвидха ки соли 2005 ба дунё омадааст ва фаъолияти варзишиашро аз 2.5-солагӣ оғоз намудааст, толи 40 дақиқа 1482 маротиба қувваи даст санҷида ҳамин тариқ ба китоби рекордҳои Гиннес шомил гардид. аммо Павел Гусейнови 9 сола бошад беист 9263 маротиба қувватсанҷӣ намуда дар соли 2004 беҳтарин натиҷаро нишон дод ва ӯ низ ба рӯйхати иштирокчиёни китоби рекордҳои Гиннес шомил гардид. акнун тасаввур кунед дӯстони гиромӣ, кӯдаки 5 сола намояндаи Тоҷикистон қодир аст беист зиёда аз 500 маротиба қувваи даст санҷад. фаромӯш насозед, кӯдак танҳо 5 сол дорад. акнун ҳамин ҳоло аз ҷой бархезеду қувваи дасти хешро бисанҷед. пас аз он ба хулосае меоед ки 500 маротиба беист қувваи дастсанҷӣ, он ҳам бошад аз ҷониби як кӯдаки 5 сола, дар ҳақиқат ҳам хеле ҷолиб аст. дӯстон, дар рафти иҷроиши он шумо ҳузур надоштед. ба мисли шумо бисёр нафароне буданд ки ба ин бовар надоштанд. боварӣ надорам. Не, бовар надорам. Не, боварӣ надорам, михел намешавад. Не, ғайри имкон аст, ма дидагӣ нестам. Не, ман бовар намекунам. ин одами ғайриоддӣ мешавад. рости гап ҳозири надидам, боварӣ надорам. ин қадар тавассавураш кардан ҳам зиёд аст. барое ки вай хурд аст. кӯдак аст, солу 5 сола аст. ин қадар қуввае надорад. чуваки вай оли майда мумкин ягон кӯдаки боқувват бошад. но мумкин зиёда аз 1000 дона. зӯраш намерасад. қувваташ намерасад. чунки вай ҳоло хурд аст. адади кам нест. мо кӯдакро дидем ки то 40-50 анҷумани мезанад. ахай дар интернетҳо мебинем аксошон ҳасту нек хай гуфтагӣ аст ки хеле задагӣ аст. дар бораи ин хелнавраси хурдсол ростии гап ман дар ҳайрат мондам вақте ки фаҳмидам ки вай бар як задам 500 аҷимани мезанад. ман дар ҳайрат мондам, барои он ки ман худ варзишгар ҳастам. 500 зада наметавонам. мисол агар хуб занам ягон 100 200 мезанам тамом. чӣ тавре ки мегӯянд, он чизе ки аён аст ҳоҷат ба баён ҳам нест. шояд ман ва ё шумо аз шунидани ин хабар дар шубҳа бошем, вале гурӯҳи эҷодии мо ки дар макони зисти ин кӯдак қарор дошт, барои шумо маълумотеро омода намудааст. инсоният ба ҳама кор қодир аст ва он нафароне ки номи худро дар китоби Гиннеси ҷаҳонӣ сабт намуданд ангушшуморанд. инҷо деҳоти болошаҳри ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. ман Умаро Раҷаб Мардонович, истиқоматкунандаи болошаҳр ноҳияи Рӯдакӣ. фарзандои аввал духтар буданд, 6 духтар. духтарчаи ма дар кӯча мебиромаданд, мезаданшон. ҳамин фақат аз худованд талаб мекардам ки писар шавад. ай байни ҳаминое ки ҳамин дар оянда ҳамин ба мо дастгири падар бошад. 2010 таваллуд шид, яки якбора 2 фарзанд. ҳасан ва ҳусейн, яъне дар ин оила пас аз чанд соли ҳаёташон тавлиди боз 2 писар ба қайд гирифта шуд. яке ба варзиш шуғл меварзаду, дигаре эмом ҳасан. ӯ нисбат ба эмом ҳусайн бачаи оромтабиат аст. ӯ ягон кори ира
کرده نمیتونه. مثال اینا تورنیک میزنه. اسمنا وای نه خوب اگر تورنیک بازی کنه 3-4 بار تورنیک نمیکشه خچه. ای امام حسین تا 110-20 پادیوم پریورود مینه. دوستان گرامی بهترش بیایید به جالبیت برنامه نزدیک میشویم. خب از چی همه آغاز شد؟ چرا حسین 5 ساله امروز قهرمان برنامه ما انتخاب گردیده است؟ سرشوی کار انجمنی سر شده. مثال شتنگ بچه نخشه داره 7.5-8 کیلو 200 بار 300 بار در کار شود خوب رفته حج میبردورد. همین مشق‌ها ما تا حاضر یگان زلم نبردیم. یعنی در خونه چطوری از سخنان پدرش پی بردیم حسین داروی یک قوه غیر طبیعی بوده در برابر قوه دستسنجی به دیگر نمادهای ورزشی نیز مشغول است. جالبیت برنامه ما نه در آن است که حالا از سخنان پدرش پی بردیم. یعنی حسین در چنین سن و سال نه اینکه نسبت برادرش بلکه نسبت تمام همسالانش و همچنین از خود کلانسالان نیز برتری زیاد دارد. البته هر یک دلیل به اساس نیست. یعنی از چه سبب کودک 5 ساله چنین توانایی را دارست؟ شاید طبیبان انیق نمایند. چطوری در بالا ذکر نمودیم سوال چنین بود که آیا کودک 5 ساله میتواند به 500 مرتبه قوه دست سنجد؟ البته که جواب همه یک بود. کودک معده یا دیگه میتونه زدن. ندیدگیم و نشنیدگیم. نه. فکر نکنم زده بتانم. نه. دیدگی هم نیست. نه. خب پس اگر این برنامه را تماشا کنید. هستی خیلی آدم. زور. پس تا انجام یافتن تشخیص دختران و امکان یافتیم کمی با دانشجویان اوید این موضوع هم صحبت شویم. تو ساعت دیده بودیم ساعت زیاد ساعت یعنی همون 4 ساعت در کودک 4 ساله بازی نمیتونم. یعنی حتی پدرش اکثر وقت به این باور ندارد. عجیب. وقتی که ما همین چیزا فهمیدیم راستی باور نکردیم. طوری این باور نمیکردن نیست. برادر همه در پیش خودم همه منه همه 4-5 هزار چند هزار کنه تو همه جای کار ما میرم همه 1 کیلومتر از خونه پایینتر میشم با همه خودم خلاصه میگم که همه راست بود یا که دروغ. با خود من در پیش خودم اینا باور نمینم. برای اثبات گفته‌های خود از دانشجویان پرسان شدیم که چند مرتبه میخواهید که کودک نزد شما قوه سنجد. در جواب شماره 50 مرتبه لااقل را طلب نمودند. 50 تا میتونه داد. ماکسیمم 5 میتونه 5 تا. حالا کودک 4 ساله است کودک. از راست میاد این درست نمیاد. عقل انسان راست نمیاد. حسیاتی من بعدی این کار رو دیدم بلنگه یعنی من باوری نداشتم که کودک 4 ساله تا این اندازه کار رو میکند اما وقتی که دیدم با این کار باور کردم. به خاطر تشخیص حالت جسمانی حسین جان 5 ساله به درمانگاه رقم 2 شهر دوشنبه اومدیم. به خاطر هر گونه شبهه رو از دل دور نمودن و پاسخ گرفتن به سوالهای خویش اطراف این مسئله با طبیب هم صحبت شدیم. در عکس رنگینی عضوهای قفس سینه تغییرات جسمی دیده نمی شود. از روی سن سالش یگان برتری نداشته یا یگان کمبودی ندارد. فقط همین را گفتم که این است که قفس سینی طفل نسبت به سن سالش کلانتر است. این کودک طبیعتاً
қобилияти ҷисмонияш нисбати дигару бартарӣ дошта اینها رو طفلان دوره آینده میگن. мувофиқи синни солаш дар ҳудуди меъёр ҳастанд. عضوهای دیل، قفس سینه، عضوهای شوش در جای خود جایگیر شدن. یگان تغییراتی منفی نیست. рости гап ба мо чунин саволҳо аз тарафи волидон ягон муроҷиат шуда бошад ки фарзанди ваё ягон қувваи зиёдатӣ дошта бошанд ё ки ягон қобилияти барзиёд дошта бошанд. ин хел муроҷиатҳо набуд. ба дунё одамҳо мебоянд ки аз ҷиҳати ақлӣ хеле тараққӣ кардагӣ, аз ҷиҳати ҷисмонӣ тифл бо чунин ирсият таваллуд шудааст. ино дети будушро мегӯянд, яъне акселератсия мегӯянд. дар як ҷамъият метавонад ки дар давоми 10 сола якта ёки дута пайдо шавад. инобат ҳусейнҷонро аз санҷиши муҳими барномаи худ мегузаронем. меравем ба боғи ирам барои иҷроиши ин кор. пас аз 500 маротиба анҷом додани қувваи дасташ аллакай таваҷҷӯҳи мухлисон ба ӯ бештар мегардиду бо як шӯру шавқ ӯро дастгирӣ менамуданд. биёед бубинем ки боз чӣ қадар маҳорат нишон медиҳад. вақте ки омадам ҷавоно ҳисоб карда истода будам. вақте ки ба ман гуфтанд ки 100 та задай, ман дидам гуфтам 100 та бовар накардам. баъд ба чашми худам дидам ки 1000 та зад. вақте ки ӯро пурсидем ки монда шудӣ, не ман монда нашудам, боз мезанам, дар ҳайрат уфтодам. аввал гуфтанд 400 аҷмани зада метавонад, вале мо ҳайрон шудем. баъд онро бо чашмони худамон дидем ки дар рафти ҳисоб ба падараш нигоҳ мекард. падараш мегуфт ягон харсагиро эҳсос мекунӣ? не мегуфт, вале боз мехост задан гирад. вале ман аз ҳисоб кардан монда шудам. ман мураббӣ оид ба муҳорибаи ҷанги дастӣ ва каяки ҷумҳурии тоҷикистон Тулай Бахтиёр. дар тӯли 8 сол аст ки ман дар ин намуд ки мураббӣ карда истодам ва умуман дар соҳаи варзиш ҳастам, ин намуд бачара кам дидам. яъне ба ман гуфтанд ки 400 та мезанаву 500 та мезанам, ман худ бовар накардам. лекин ман шоҳиди он гаштам ки ҳамин рӯз дар боғи Ирам, яъне мо дар намоишӣ иштирок кардем ва ҳамин писар дар шоҳидии худам қувваи дасти худро санҷид. ман шоҳид гаштам. дӯстони гиромӣ, шояд барои бархе аз мардум кори кардаи кӯдак ҳангомае бошад, аммо шумораи қувваи дастсанҷии ӯ бенатиҷа монд. яъне аниқ накардем ки кӯдак 500, 1000 ва ё 2000 маротиба қувва месанҷад. дӯстон, кӯдак на 500, на 1000, на 2000 ва ҳатто на 4000 маротиба ин корро анҷом додааст. зиёда аз 6000 маротиба аст шумораи рекордии ӯ ки ҳусейнҷон онро на бори аввал, балки аллакай чандин маротиба иҷро намудааст. бале, ман иштибоҳ накарда истодам. зиёда аз 6000 маротиба ҳусейнҷон қувваи дасти худро месанҷад. дӯстони гиромӣ, аз лаҳзаи нахустини шиносоии гурӯҳи эҷодӣ мо бо ин хурсол беш аз ним сол сипарӣ гардед ва дар ин марҳила мо худ мушоҳида кардем ки чӣ гуна нишондод ё ба ибораи маъмул рекорди ҳусейнҷон боло меравад. беш аз 6000 маротиба қувваи даст санҷидан, ҳамон тавре ки дар боло зикр намудем, ҳусейнҷони 5-соларо дар қатори рекордсменҳои ҷаҳон ҷой додааст. аммо инро ҳанӯз касе намедонад. аз ин лиҳоз шояд фурсати муносибе расида бошад барои дастгирӣ ва зери сарпарастӣ қарор доданаш. агарчи ҳусейнҷон хурсол аст, аммо барои ӯ аллакай миллат, парчами миллӣ ва ифтихори ватандорӣ ибораҳои бегона нестанд.